салом дӯстон, баъд аз танаффус барои бозиҳои тимҳои мунтахаб моро дар футболи клубӣ бозиҳои беҳтарин интизор буд. Имрӯз ба қароре омадем видеоро пурра дар бораи рақобатҳои шаби гузашта бахшем. Пешакӣ мегӯем ки дар як рӯзи рақобатҳо натиҷаҳои сенсатсионӣ аз ҳад зиёд буд. Инам дар ҳоле ки мағлубияти калони Ливерпул ҳангома нест. Ана Челси бозам ба чойи чуқуртар худро тела медиҳад. Акнун чанд бозии муҳимро пурра шаҳр медиҳам, лекин бар ивази як лайки қиматбои шумо. Агар ба канал обуна нашуда бошед, зуд инро ислоҳ кунед. Ба ҳама тамошои хуб. Дӯстон, имрӯз низ як қатор бозиҳои ҷолибу диданӣ мегузарад ва топ рақобатҳо моро дар топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ интизор аст. Барои бозам ҷолибтар кардани онҳо, дӯстони мо аз 1x бо онҳо коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG077 соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Аммо бародарон, донед ки он ҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. Бозӣ кунед, вале одат накунед. Англисо баъд аз танаффус моро дарҳол бо бозии топ хурсанд карданд. Рақобати дастҳои Манчестер Сити ва Ливерпул аз зумраи бозиҳоест ки ҳамеша диққати бузургро ба тарафи худ ҷалб мекунад. Ҳатто далели он ки айни замон дастҳо, вазифаҳо ва мавқеъҳои гуногун дар чемпионати Англия доранд, қадру манзалати ин бозӣ кам нашуд. Гвардиола пеш аз бозӣ ишора кард ки мо имсол дар пойгаи қаҳрамонӣ бо дастаи дигар мубориза дорем, вале Ливерпул ҳамеша барои мо рақиби душвортарин аст. Клоп бошад бештар дар мавриди нақшаҳои Ливерпул дар равзанаи трансферии тобистона суҳбат кард. Ҳатто умеде бахшид ба мухлисон ки харидҳои бузург хоҳанд шуд. Харидҳои бузург барои Ливерпул дар коранд. Бозӣ инро нишон дод. Дар нимаи якуми рақобат фосилае буд ки дастҳо аз ҷаримагоҳ то ҷаримагоҳ бозӣ мекарданд. Прессинги ҳарду кор намедод. Голи Ливерпул ба ҳамин фосила рост омад. Салоҳ дар 4 бозӣ бар зидди Манчестер Сити дар мавсими ҷорӣ 4 гол зад. Голи Муҳаммад ба дарвозаи Манчестер Сити ба як кори ҳамешагӣ мубаддал шудааст. Ливерпул боз 20 дақиқа дар майдон буд. Баъди ин чун ҳар вақта мушкилиҳо оғоз ёфтанд. ҳамлаҳои Сити тезтару хафноктару душвортар мешуданд. No Holland, no problem. Дар намудани Эрлинг ҳам дастаи Манчестер Сити дар задани голҳо танқисӣ надорад. Хулиан Алварес ба задани гол даст ёфта ҳисобро баробар намуд. Якум тайм мусовӣ тамом шуд, аммо маълум буд ки дар 45 дақиқаи дуввум Сити гапзан мешавад. Дӯстон, шумо хуб медонед ки дар YouTube нишон додани голҳо иҷозат нест. Боварӣ дорам ки шумо онҳоро тамошо кардед. Фақат қайд карда мегузарем ки дар оғози нимаи дуввум ҳаракатҳои нахустини бозингарони Сити ба гол оварданд. Кевин Де Брюйне шаҳриёро ба пеш баровард. Акнун бозингари белгиягӣ аз рӯи миқдори голҳо бо Яя Туре баробар шуд. Сити пурра бозиро идора мекард. Ливерпул дар дасти онҳо буд. Ҳар коре ки мехостанд мекарданд. Баъд аз голи Гюндаган ливерпулиҳо таслим шуданд ва ба тақдир тан доданд. охир Грилиш як голи дигар зада то мушкилиҳои Ливерпулро рӯи об баровард. Фарқат байни сатҳи дастҳо аз замин то осмон буд. Сити гӯё бар зидди Кристал Пэлас бозӣ кард, на Ливерпул. Ягона чизи нав надидем. Мушкилиҳои Ливерпул ҳамон проблемаҳо буданд, аммо ин бозӣ дарду ғами нав барои мухлисони даста овард. Баъд аз рақобат Клоп чунин гуфт: намедонам ки ба Родри бояд корти зарди дуввум нишон медоданд ё ин ки не, вале як чизи дигарро медонам. Ливерпули кунунӣ қодир нест ки ҳатто дастаи иборат аз 10 нафароро шикаст диҳад. Дар қисми аввал беҳтар бозӣ кардем, вале дар нимаи дуввум ҳамаро аз даст додем. Гвардиола қайд кард ки пойгаи қаҳрамонӣ тамом нашудааст ва мо то охир бо Арсенал мубориза хоҳем бурд. Гвардиола моро ба бозии Арсенал овард. Лондониҳо бар зидди Лидс бозӣ карданд. Дастаи Лидс ҳатто бозиро беҳтар аз он ки интизор буданд оғоз кард, вале пас аз он ки Арсенал бозии худро шурӯъ намуд, аз Лидс ягон ҷои обод намонд. Сака бо сабаби андак бемор шудан дар ҳайати асосӣ бозӣ карда натавонист. Жезус пас аз тавбат гирифтанаш дар ҳайати аввалия ба майдон омаду дубл кард. Бен Уайт ва Гранит Ҷака ҳам дар рафти ин бозӣ гол заданд. Артета ба Гвардиола ҷавоби арзанда гардонда фарқияти холҳоро нигоҳ дошт. Худи бозӣ яктарафа буд. Лидс баъди Биелса танҳо пас рафта истодааст. Артета баъди ин ғалаба чунин гуфт: бозии хуб бар зидди дастаи хуб буд. Мо дар ҷараёни мавсим барқарор ва устувор бозӣ дорем. Диққати асосиямон бояд ба худи мо бошад, на ба дигарон. Мо бозии Манчестер Ситиро идора карда наметавонем. Барои ин бояд танҳо дар бораи дастаи худ андеша кунем. Челси дар майдони
худ шарманда шуд. Ин бор якум нест, аммо баъд аз чанд натиҷаи хуби даста боварӣ ба лондониҳо бештар шуда буд ва аммо Астон Вилла Челсиро ҷазо дод. Воткинс ва Маккин дар ду нимаи бозӣ голҳои худро ба самар расонда гапу чапро дар Лондон бештар карданд. Ниҳоятгари Челси Рубен Лофтус-Чик гуфт ки новобаста ба душвориҳо ҳамаи бозингарони Челси ба Грэм Поттер бовар доранд, ӯ метавонад Челсиро ба ҷое бирасонад. худи Поттер қайд кард ки ҳамаи бачаҳо кӯшиши хуб намуданд, аммо рақиб аз хатоҳои мо хуб истифода кард. Гуфт тренери Челси ки чӣ тавр ҳолиам кор карда истодааст. бозии беҳтарини дигари Англия байни дастаҳои Брайтон ва Брентфорд сурат гирифт. Дастаҳо ба дарвозаи ҳамдигар се голӣ ворид карданд. Онҳо гӯё байни ҳам маслиҳат карданд то Ливерпулро аз ҷои шашум ба мавқеи ҳаштум баранд. Як имтиёзие ки дастаҳо номбурда дар бозии байни худӣ гирифтанд, онҳоро ба зинаҳои шашум ва ҳафтум баровард. Дар Олмон бозии марказии ҳафта рақобати Бавария ва Боруссия Дортмунд буд. Нагелсман шояд ин бозиро аз дигарон бештар интизор буд то Баварияро баъдан барои натиҷа танқид кунад. Аммо Тухел дар аввалин бозии худ дар маснади сармураббигии дастаи Бавария мюнхениҳоро ба зинаи якум баровард. Боруссия ҳам вақтҳои охир ба бозичаи Бавария табдил ёфтааст. Алахсус дар бозиҳои хонагӣ Бавария ҳамеша Боруссияро ҷазои сахт медиҳад. То дақиқаи 23-ми бозии ҳафта голи Кобел ва дубли Мюллер масъалаи ғолиби ин бозиро ҳал карданд. Коман дар қисми дуввум ҳисобро калонтар кард. Дормундиҳо бо кӯшиши Эмре Ҷан ва Долен Мален ду гол заданд, аммо голҳои Бавария бештар буданду вақтам тамом шуд. Бавария аз Боруссия Дормунд дар қисми дуввум ду гол сар дод. Шояд робарияти Бавария дар фикри иваз кардани сармураббӣ шаванд. Тухел пас аз рақобат дар нишасти матбуотӣ қариб ба ҳар як бозингари Бавария изҳори миннатдорӣ кард ва қайд сохт ки мақсади ӯ бо Бавария расидан ба натиҷаҳои бузургтарин мебошад. Аз бозиҳои дигари Бундеслига танҳо ҳаминро ишора кардан ба маврид аст ки Лейпциг дар бозӣ бо Майнц боз шикаст хӯрд ва Унион Берлин тавонист бар Штутгарт дастболо шавад. аз чанд бозие ки дар Ла Лига доир шудан рақобати Барселонаро дар сафар ишора мекунем, вале хотиррасон мекунем ки пурратар ин бозӣ дар канали Барса TG абзор мешавад. Элче рақиби баробар барои Барса нест ва бозӣ инро тасдиқ кард. Левандовски ду бор, Ансу Фати ва Ферран Торрес якборӣ дарвозаи Элчеро рахна карда каталониҳоро ба қаҳрамонӣ наздиктар карданд. Дар серия А бозиҳо баъди танаффус хеле кам гол сурат гирифтанд. Бозии Интер ва Фиорентина рақобати ду дастаеро пеши назар меовард ки яке бозии душвору печида ва дигаре бозии осон дорад. Аҷоибии кор он ки бозии печида дар ин ҷуфт Фиорентина дорад. Флоренсиаго ғалабаи навбатии худро ба даст овардан. Интер ба пуррагӣ метавон гуфт ки аз пойгаи қаҳрамонӣ берун шуд. Ягона голи ин бозиро Бонавентура зад. Ба ҳамин ҳисоби 1-0 Ювентус ғолиб шуд. Ягона голи Моизе Кин дар нимаи дуввум пирӯзии навбатиро барои синьори Пир таъмин намуд. Юве акнун ҳафтум аст, то Лигаи Чемпионҳо танҳо 4 хол мондааст. ба ҳамин тамом бояр ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.